мояи ифтихору сарфарозист ки ҷашни 27-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мардуми заҳматпешаву ободгари шаҳри Ҳисор бо рӯҳияи баланди бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта баҳри рушду нумӯи он саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. аз тарафи шӯъбаи фарҳанги шаҳр як барномаи театркунидашудаи фарҳангии фароғатӣ ба нақша гирифта шудааст ки ҳоло аз тарафи наздик ба 2000 ҷавонону кормандони муассисаҳо машқҳо гузаронида мешавад. мо кормандони бахши фарҳанг тасмим гирифтем ки бахшида ба ин санаи таърихӣ дар шаҳри Ҳисор як барномаи театрӣ кунидашуда бо номи Ахтари иқболи мо ки аз 12 бахш иборат аст омода созем ва манзури тамошобинон ва мардуми шӯҳратманди Ҳисори шодмон гардонем. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки дар ин барнома ки аз коллеҷҳои тиббӣ, коллеҷи омӯзгорӣ, коллеҷи касбии техникӣ ва инчунин муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр ки иштирок мекунанд бо як барномаи рангини худ таби ҳаводорони созу тарабро дар он рӯз шод мегардонанд ва бо як боварии камил гуфта метавонем ки ҷашни фархундаи 27-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор бо як шукӯҳу шаҳомати бисёр беандоза, бисёр ҳам калон таҷлил мегардад. ду тарафи шоҳраҳои Душанбе, Турсунзода, даромадгоҳи шаҳри Ҳисор, атрофи биноҳои маҳаллӣ ва роҳҳои даврашакли он гулҳои ҳархела шинонда шудааст ки ҳамаи ин маҳсули заҳмати кормандони муассисаи ободонӣ ва кабудизоркунӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр мебошад. он нақшачорабиниҳое ки аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти шаҳри Ҳисор ба тасвиб расидааст дар самти корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ муассисаи мо ба пуррагӣ дар як сатҳи баланд корҳои ободониву кабудизоркуниро гузаронида истодааст ва инчунин он нақшачорабиниҳое ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоме гирифта шудем дар самти кабудизоркунӣ дар тамоми кӯчаҳои протоколии шаҳри Ҳисор ба пуррагӣ гулу гулзоркунӣ ки ин як симои шаҳрамонро барои тағйир додан ба як шаҳри намунавӣ баҳри омадани сайёҳони хориҷӣ ва меҳмонони кишварамон дар сатҳи баланд мегузаронем. бо мақсади ободиву созандагӣ кормандони муассисаи коммуналӣ ва хоҷагидорӣ, муассисаи ободонии кабудизоркунӣ ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор тасмим гирифтанд ки минбаъд низ фаъолияти худро ҷиҳати зебогии атроф ва солимии ҷомеа равона созанд. ният доранд ҷашнҳои бузурги мамлакатро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд.